салом ба ҳама хуш омадед ба канали мо. Боз як бозии нави дигар барои коркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Барое ки мо бозӣ кунем, мо бояд ки аввал регистратсия кардагӣ бошем. Дар боло персонажҳои моро нишон додиста, бо воситаи силкҳо боша метавонем персонажҳоамонро дига кунем. Ваш имя даиҷа номона менависонем. Страна даиҷа кадом шаҳре ки зиндагӣ мекунем, шаҳри дар коримонро интихоб мекунем. Барои шаҳри дар коримонро интихоб кардан аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. даиҷа шаҳрҳо пайдо мешаванд, метавонед шаҳрҳои дар кори худтонро буковем биёвед ё ки бо воситаи айскаи поиск метавонед шаҳри дар коритонро биёвед. мисол бигирем, ман Америка Сан Ванна интихоб мекунам. Язик даиҷа боша кадом забони қатъи ки шумо гап мезанед, забони дар коритонро интихоб мекунед. барои забони дар коритонро интихоб кардан аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. даиҷа моро чанд омоди забонҳоро нишон додиста, якумаш англисӣ астай, болгарӣ, испанӣ, португалӣ, ҳиндӣ, германскӣ, мандарин, бангладеш, франсузскӣ, забони русӣ ва забони индонезӣ астай. ман забони русиро интихоб мекунам. поёнда бошад далеро интихоб мекунем. як бори дигар далеро интихоб мекунем ва завершита зер мекунем. бозӣ моро разрешит пурсиста, як бори дигар разрешита интихоб мекунем. тамомо регистратсия кардем ва метавонем пулкоркунимонро сар кунем. барои пулкор кардан старта зер мекунем. бозӣ моро бо разрешит пурсиста, як бори дигар разрешита интихоб мекунем. мо бояд ки дар настройкаи телефон ҳамин бозиро гирон кунем, барое ки пулкор карда бутонем. барои бозиро гирон кардан неми значока зер мекунем ва ҳамин кабута кишид мо метавонем пулкоркунимонро сар кунем. поёнда стрелкаи назата зер мекунем. мо дар реклама нишон додиста, рекламаро тамошо мекунем, ждат мекунем ки таймериш буд шавад. аз тарафи дасти чап угли поён таймериша нишон додиста. инҷа таймериш на 8, 7, 6 ҳамхел поён рафтеста. ози таймериш буд мешавад. тамом таймери бозӣ буд шидак, аз тарафи дасти рост угли боло рекламаро маҳкам мекунем. тамом бозии мо сар шидак, мо дигар ҳеҷ кор намекунем, телефонро дар ягон ҷо мемонем. телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. дар боло уровни бозии моро нишон додиста, ҳозир ман уровни 1 поён шуда боша, баланси моро нишон додиста, баланси ман ҳозир 0, барое ки нав бозиро сар кардем. поёнда боша се намуди значок деса, якум соатай соат моро нишон додиста, ки чанд дақиқа чанд сония мо ҳамин бозиро истифода бурдасем. дуюмш боша процентай, процентиш ҳозир 100, ин процент кам шидан гирифт, мо пул кор кардан мегирем. ва значоки сеюм боша скорости пулкоркунӣ моро нишон додиста, ки ман ҳозир 307,16 гигахеш пул кор кардесам. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара ва поёнда продолжита зер мекунем. ман ҳозир ҷаннал ягон сум кор накардам, барое ки сразу бозиро маҳкам кардам. наградаро зер мекунем, менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значока интихоб мекунем. мехонем ки даиҷа чӣ хел пул кор кардан мешавад. получите бистрые награду, выполняйте все 5 простых шагов и получайте большую награду. начата зер мекунем. воспроизвести рекламу и загрузите. агар мо ҳамин воспроизвести рекламаро зер кунем, дар реклама бозӣ ё ки барнома ҳаста, ҳам бозию барномаро установка мекунем. 0,01 USDT кор мекунем, плюс пулкоркунии мо зиёд мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара, менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён ҳамин значока интихоб мекунем. дар инҷа мо силкаро копировать мекунем, дӯстонмонро роҳӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем, плюс 20% дигар. барои силкаро копировать кардан, копировать ё ки поделитсаро зер мекунем, силкаро копировать мекунем, дӯстонмонро роҳӣ мекунем, бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. аз тарафи дасти рост сеюм значока интихоб мекунем. дар инҷа ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад, дар ҳаминҷа нишонаш метаҳад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. дар инҷа моро чанд намуди пулкоркуниро нишон додиста, якумаш подарок $25, ҳамиро мекушоем. мехонем ки дар инҷа чӣ хел пул кор кардан мешавад. присоединитесь к потрясающему шумо розыгрышу и зарабатывайте деньги. чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. чанд қадари ба силкаи мо бисёртар регистратсия кунанд, дар инҷа пулкоркунӣ барои мо осонтар мешавад. аз тарафи дасти чап ҷамода нишон додагӣ ки дар ҳамин бозӣ 4056 нафар бозӣ кардесанд ва то охири бозиро 10 соату 37 минут мондагӣ. барое ки мо ҳам дар бозӣ иштирок кунем, продолжита зер мекунем. таблица лидеров интихоб мекунем. дар инҷа бозингарои беҳтарина нишон додагӣ ки якум, дуюм ва сеюм ҷора гирифтагианд. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. бехара интихоб мекунем. дар инҷа мо бо воситаи реферал метавонем пул кор кунем. агар мо 5 реферал дошта бошем 10 сент кор мекунем, 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем, 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем, 50 реферал дошта бошем $1 кор мекунем, 100 реферал дошта бошем $2.5 кор мекунем.
250 реферал дошта бошем $5 кор мекунем, 500 реферал дошта бошем $10 кор мекунем, 1000 реферал дошта бошем $20 кор мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкор кунем. создатели контента интихоб мекунем. агар шумо тикток, ютуб ё ки инстаграм дошта бошед, метавонед дар бораи ҳамин бозӣ видео кунед. ҳамон ссилкаи видеотона копировать мекунед, ҷое ки отправить url к своему содержимию нависондагӣ, ссилкаи видеотона ҳаминҷа ставид мекунед, ҳамин стрелкаро зер мекунед. пулкоркунии шумо 20% не 50% зиёдтар мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значоки коробкачаро интихоб мекунем. гарчи приложение ҷа бозиёву барномаҳое ки зуртар ҳастанд, ҳамин бозиёро дар инҷа нишон додем. метавонем ёро установка кунем, пулкор кунем. поён шуда бошад приложение задачи ҳастад, дар инҷа ҳам бозиву барномаҳо ҳастанд. метавонем ҳамиёро кушоем, бозиву барномаҳоро установка кунем, пулкор кунем. биё мекушоем, мебинем кани чӣ хеле бозиҳо дар инҷа ҳастанд. аз тарафи дасти чап ҷа моро бозиёро нишон додеса, аз тарафи дасти рост боша нишон дагия ки дар кадом бозӣ чанд қадар пулкор карда метавонем. аз тарафи дасти чап угли боло боша ҷа нишон дагия ки десктоп, яъне десктопро интихоб мекунем. мо метавонем бозиёро дар компютер установка кунем ва бозӣ кунему пулкор кунем. инҷашам ҳамин хеле аз тарафи дасти чап бозиёро нишон додеса, аз тарафи дасти рост боша бозиву барномаро нишон дагия ки дар кадомаш чанд қадар пулкор карда мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкор кунем. дар инҷа да пакинута зер мекунем. поёнтар меоем приложение опроси ҳастанд. дар инҷа мо да саволот ҷавоб метавонем ва метавонем пулкор кунем. поёнтар меоем бозиву барномаҳо ҳастанд ки метавонем бозиву барномаҳоро установка кунем, пулкор кунем. ҳар як бозиё ки барномаро мо установка мекунем 5 дақиқа истифода мебарем, 2000 танга кор мекунем. поёнтар меоем видео ютуб ҳастанд ки мо метавонем дар ютуб видео тамошо кунем, пулкор кунем. ҳар видеоре ки мо дар ютуб 5 дақиқа тамошо мекунем, 2000 танга кор мекунем. биё ман шуморо нишон медиҳам чӣ хел видеои ютубро тамошо мекунем ва чӣ хел ҳамин заданиёро иҷро кардан дар кӯрае ки мо пулкор карда бутонем. видеои ютубро мекушоем. дар поён зароботта интихоб мекунем. видеоро моро дар ютуб нишон додеса, видеоро тамошо мекунем. видеоро тамошо кардем, буд кардем, бо бозӣ монда меоем. дар поён инҷа галочка салши, яъне мо заданиро иҷро кардем ва 2000 танга кор кардем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара, менӯи бозида меоем ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён ҳамин значока интихоб мекунем. дар ҷа бошад дар поён вивестиро зер мекунем. дар боло баланси маро нишон диҳед, дар баланси ман 0 барои ки нав бозиро сар кардем. поёнаш да боша нишон дагия ки 10000 тангаш 0,01 USDT мешавад. аз тарафи дасти чап ҷа нишон дагия ки ҳамин рӯз ҳамин бозӣ $3755 гирифтам. бараш да боша ҷа нишон дагия ки ҳамин рӯз ҳамин бозӣ $4086 гирифтам. аз тарафи дасти рост нишон дагия ки ай саршави бозӣ то ҳозира ай ҳамин бозӣ ҳамин қадар пул гирифтанд. поён да боша нишон дагия ки дар кадом кашлокҳо мо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, DanaCash, AdvoCash, PayPal, Perfect Money, Airtime, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дистем метавонем пуломона бигирем. дар бисёри кашлокҳо минимал каш 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.4 сомон мешавад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.